ба номи худованди бахшанда ва меҳрабон ва ниҳоят бораҳм. Ассалому алайкум дӯстони азиз, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом. Наворро ҳамаи шумо дидед ки занҳо мисли мардҳо кор карда истодаанд. Бале, ин навор ба баъзеҳо тааҷҷубовар аст, ба баъзеҳо хандаовар. баъдан баъзеҳо мегӯянд ки чӣ мардон мурданд магар ин занҳо кор кардистанд. пеш аз ин ҷумларо гуфтан як лаҳза фикр кунед. худо накунад шояд ба ҷои ана ҳамин занҳо як тояш модари мо бо шумо, апаву хоҳари мо бо шумо бошад. чӣ кор мекардем? албатта чунин навор дили инсонро об мекунад. шахсе ки имони мустаҳкам дорад. пеш аз тағйир кардан, бародари азиз, як лаҳза фикр кун. ин ризқи рӯзӣ, ин тақдири насиб ҳама аз ҷониби Аллоҳ аст. ин тақдир, ин ризқи рӯзӣ ҳама аз ҷониби Аллоҳ аст. худованд қодир аст ки ба ҷои ана ҳамин занҳо яке аз модару апаву хоҳари моро мегузошт. аммо имрӯз занҳо маҷбур шуданд даст ба фоҳишагӣ назаданд, маҷбур шуданд барои зиндагиро пеш бурданд, барои ризқи рӯзӣ, барои фарзандҳояшро сел кардан ба кори мардакона даст зада истодаанд. ин барои мо хандаовар ҳеҷ гоҳ набошад. албатта ки фикр мекунам бисёре аз шумо барои ин навор дида намехандед ва бигӯем ки алҳамдулиллоҳ бигӯем ки бародару хоҳару мақсад модарони мо дар хона ҳастанд. худо накунад шояд ба ҷои ин занҳо яке аз мо шумо мешудем, апаву хоҳар ё модари мо шумо мешуд. мегӯянд ҳар як чизеро мебинӣ, пеш аз тамасхур кардан, пеш аз хандидан мегӯ парвардигаро ба ту беҳисоб шукр. худованд ин модарҳое ки барои ризқи рӯзии фарзандонашон, барои зиндагиро пеш бурдан ба чунин корҳои мардона даст мезананд. худовандо қуввату тавоноияшонро зиёд мекун, ризқи рӯзияшонро зиёд мекун. ҳеҷ гоҳ муҳтоҷи бандаат накун. дар дунёву дар охират ғайр аз худат ба бандаат муҳтоҷ накун ки додаи ҳар як бандаат ҳам иллат асту ҳам миннат. додаи ту як неъмат аст, агар надодӣ ин ҳикмат аст. зеро паси ҳар як мусибат як ҳикмати хубе ҳаст, агар мо сабркунанда бошем. худованд ба ин модарон, ба ин апаҳо ки кор кардесанд, қуввату тавоноӣ диҳаду сабри ҷамил ва ризқи рӯзияшонро зиёд мегардонад. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ.